ба диққати модарон ва бонувон, касоне ки мехоҳанд ба командаи мо аъзо шаванд, яъне ки командаи Faberlic Libos TV, мо ҳамаи роликҳои онҳоро реклама мекунем, чунки барои пешрафти онҳо замина мегузорем. касоне ки мехоҳед ба ҳамин рақамҳои дар зери навор буда занг занед ва маълумоти бештар гиред, чунки командаи мо рӯз ба рӯз пешрафт карда истодааст ва одамони муваффақ рӯз ба рӯз аз кори кардаашон хурсанд шуда истоданд. шумо ҳам метавонед дар хона нишаста, ҳатто набаромада кори ва фаъолияти худро оғоз намоед. марҳамат, занг занед ва маълумот гиред. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем, 12 дарвоза дуюм риад меен, қатори дуюм да медоем. ҳаминҷо ози плати овардагиаи замистона. ози дар бораи ҳамин оз маълумот метиҳем. хати савдогар ангорка ду намуд, ина ангоркаи ғафс пори намо равон карда будем. иё зуриш чия ки пад наметаҳад. нархи иё 180 сомон. хел дона 180 сомонай. вақте ки шумо пеш мен гап мезанед барои оптом гирифтан бо арзон ам мешавад. размери иё ай чанд то чанд? То чанд? 58. то ай 48 сар мешида то 58. иё дарозан, ина май дур мегирем, шумо хушрӯтар бинед. дарози хушрӯан, фасон, баъд расветкашам чанд намудай, баъд чанд намуд модел духтагиан. амиро ҳар хела када духтагиан. ира чӣ гуфтем материалша? ангорка. ина ангоркаи фасон, баъд вливет ам пад намета. баъд нигаҳ кунед ки иё моделош ҳар хел зур духтагиан. ай пеш бини зур ай материалш ҳам мулоима. ина ангоркаша бинед чӣ хел фасон духтагиай. ай пишти ҷа намешава нишон дода. амиёҳо анаи чизое ки шумо дидесен то размери 60. апое ки бузбалам ҳастен ку анаво метавонем ки биен ҳаминҷа харидорӣ кунем. чиба ки беҳад мулоими зуран, баъд фасон духтагиан. ина качествашона бинед. баъд авелокошона бинед чӣ хел авелокошон зур дудагиай. айё мо барои шумо пешакӣ чӣ кадаги бидем? порина даставка каги бидем. ҳамо даставкое ки каги бидем ҳамво омодамо розиян. барои ҳамин шумо метавонед ки ҳаминҷа омада харидорӣ кунед ё ки дар WhatsApp кадоме ки дар Россияи Оман ам метавонад WhatsApp да бинависед, мо шумода даставка мекунем. чизои дигае ки зури ҳастад инҷа да Шабнами Сурайё дубойкаш ҳастай, нархи ё 400 сомон. тозаш ҳанами дуконда ина бинем. ман нишон метавам. ҳам ранги кабути хеле серангшам ҳастай, ҳам ранги сияҳш ҳастай. баъд сангош чотка задагиан. дига ҷода ҳастай сангош хеле арара задагиан, баъд хеле кандагиан сангош. аз санго ё чотка задагиай. баъд дараҷаи оли зур. нархаш 400 сомонӣ. ай размер чанд то чанда дорем? Шабнами Сурайё. ай чанд? 46. то 56 доранд. ай 46 то 56 доранд. анаи тараф ҳастай иҷада барашко ҳастанд, барашкои гулдор, сангдори гулдор ҳастанд. нархи ё дона чанда апа? 250 сомон будааст. ина хеле ки шумо дар экран мебинед. нархи ҳамиё 250 сомонӣ. 250 сомон. ин тараф ҳамам нархай? ана ё то размери 60 ҳастанд. ё 100 чанд? 180 сомонӣ будааст. ана ёш ё платя ё барашкан, яки поёношон дига хеле хеле парпар кадаги ҳар хел кадагиан. санги иём санг доранд, пешошон санг задагӣ. то размери 60 барои апои бузбаланд 180 сомон. балши мерка. анаишам аҷоибот будааст. барашка якм сортай, кнопши ранги тигмай ё тигмо ина мешаванд. ба дараҷаи оли зуд. чизе ки озмо шуморо нишон додистем. як бор дига мегӯям бозори Кормонда дуюм риадай. метавонед ки омада харидорӣ кунед. касе ки омада наметавона ина барои хитон материалҳои ангорка ва вливет ки пад наметан заказ кунед. охи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худо ҳофиз.